Салом дӯстон. Имрӯз дар бораи ҳодисаи радиоактивият суҳбат хоҳем кард. Хоб, биёед пеш аз оне ки худ дар бораи худи ҳодисаи радиоактивият суҳбат кунем, ин ҳодиса чӣ гуна кашф шудааст, онро дида бароем. Солҳои 1895 рентген, яъне нурҳои рентгенӣ кашф шуда буданд ва истифода аз нурҳои рентгенӣ Ҳенри яъне чӣ кор кард? Ҳенри ба худ савол гузошт ки шояд ки намакҳои уран низ нурҳои рентгенӣ хориҷ мекунанд, яъне меафкананд. Ва барои исботи ин ақидааш ӯ чунин нақша кард. Намакҳои уранро гирифта, онро аввал ба берун медорад, чаро ба берун медорад, чунки вақте ки ба берун ба офтоб медорад, намакҳои уран нурҳои офтобро фурӯ мебарад ва баъди фурӯ бурдан намакҳои уран бояд нурҳои рентгенӣ чӣ кор кунад? Ҳафт кунад, яъне ки хориҷ кунад. Ва ин нурҳои афкандаро Ҳенри бо фотолавҳа, яъне ки мегӯем фотоплёнка чӣ кор мекард? Қайд мекард ва исбот мекард ки дар ҳақиқат ин нурҳои рентгенӣ ҳастанд. Лекин худи ҳамон рӯз таҷрибаро накард. Чаро? Чунки худи ҳамон рӯз яъне ҳаво абрнок буд, нурҳои рӯшноӣ он қадар ҳам бисёр набуданд. Ва хулоса чӣ кор кард? Гирифт ва ин намаки уранро бо фотолавҳа печонду ва боз аз болои фотолавҳа коғаз печонд, то ки нурҳои офтоб ба ин намак нарасанд ва ба шкаф гузошт. Ва баъд аз чанд рӯз мехост ки таҷрибаро гузаронад ва кушода дид ки намакро кушода дид ва дар лавҳа дид ки изи, яъне гӯем ки изи он нурҳо ки аз худи ин аз атомҳои намаки уран баромадааст. Ва ба худ яъне савол дод ки аҷиб, ин гуна бояд намешуд, яъне бояд аввал нурҳои яъне нури ин намаки уран бояд нурҳои офтобро фурӯ барад ва баъдан аз худ нур афканад. Лекин дар ин ҷо чӣ буд? Намак бо коғаз печондагӣ буд, ягон хел нури офтоб нарасида буд. Лекин ба ин нигоҳ накарда аз уран нурҳое баромадааст, ки дар фотолавҳа маълум аст. Яъне баъд аз такрор кардани эксперимент дар торикиҳо, яъне ба хулоса омад ки ин нурафкании уран, яъне атоми уран, моддаи уран, он нурафкании ин новобаста аз он ки ин атом нури офтобро фурӯ мебарад ё ин ки не. Ва ин тамоман як ҳодисаи, гӯем ки як падидаи нав буд дар физика. Ва баъдан олимони Мария ва Пьер Кюри, ки онҳо зану шавҳар буданд, онҳо ин ҳодисае ки Беккерел кашф кард, хуб татбиқ карда баромаданд ва боз як элементи нав тори кашф карданд ва ин ҳодиса дар ҳақиқат ҳодисаи падидаи нав буд ва инро онҳо радиоактивият номиданд ва ин нишонаи моддаҳои радиоактивист. Ва дар таҷрибаи худ онҳо тори як элементи радиоактивии нав кашф карданд ва дар якҷоягӣ бо Беккерел ин се олим соли 1903 ҷоизаи Нобелӣ дар соҳаи физика гирифтанд. Ва инчунин бояд қайд кард ки ва баъдтар худи Мария Кюри моддаҳои радиоактивии дигар, полоний ва радиумро низ кашф кард ва дар соҳаи химия соли 1911 ҷоизаи Нобелӣ гирифт. Ва Мария Кюри бояд қайд кард ки аввалин занест ки дар физика ҷоизаи Нобелӣ гирифт ва то ҳол яке аз аввалинҳо занест ки яъне ягона занест ки ҳам дар соҳаи физика, ҳам дар соҳаи химия ҷоизаи Нобелӣ дорад. Хоб, анакнун биёед гузарем ба масъалаи дигар. Хуб, анакнун биёед қоидаи худи радиоактивиятро гӯем. Радиоактивият агар чиз гуфта пурсем, радиоактивият ин ҳодисаест ки моддаҳо худ ба худ чӣ кор мекунанд? Нур меафкананд. Яъне ҳодисаи худ ба худ нур афкандани моддаҳоро радиоактивият меноманд. Ин нурҳо якчанд намуд ҳастанд, яъне метавонанд нурҳо, инро мегӯем алфа нурҳо бошад, ё ки алфа зарраҳо бошад, ё ин ки бета зарраҳо бошад, ё ин ки гамма зарраҳо. Дар бораи он сухан мекунем ва мо метавонем ин нурҳоро
қайд кунем, яъне қайд кардан мумкин аст ки чӣ гуна ва чӣ қадар фарз кардем ки ин моддаи додашуда аз худ нур меафканад. Инро метавонем бо асбоби махсус ки ном дорад ҳисобкунаки Гейгер чен кунем ва ҳисоб кунем. хоб анакнун яъне дар ин ҷо масалан аввалин мисоле ки олимон дар ҳодисаи радиоактивиятро дида баромаданд, ин табдилёбии уран ба тори буд. Яъне уран, атоми ядрои уран гӯем табдил меёбад ба тамоман дигар элемент. Чӣ гуна табдил меёбад? Бояд ядрои ин атом, яъне гӯем уран, бояд аз худ ягон заррае хориҷ кунад ё ки афканад, то ин ки ядрои ин ба дигар элемент табдил ёбад. Ва дар ин мисол фарз кардем ки уран яъне хориҷ мекунад бо худ чунин аз худ чунин аз ядрои худ чунин зарраро, ки инро мегӯем альфа зарра, ё ки ядрои гелий, атоми гелий. Ва баъд аз оне ки аз ядро чунин зарра хориҷ мешавад, уран ба тори ба моддаи дигари радиоактивӣ табдил меёбад. Яъне ин ҳодиса яке аз мисолҳои ҳодисаи радиоактивият аст. хоб дар ҳодисаи радиоактивият моддаҳо якчанд намудҳои зарраҳоро аз худ меафкананд ва барои муайян намудани табиати ин зарраҳои афкананда, Розерфорд ва дигар олимон чунин таҷриба гузаронданд. онҳо гирифтанд як қутича сохтанд қутичае аз сурб ё ин ки гӯем свинец сохтанд ва дар дохили қутича моддаи радиоактивиро гузоштанд ва инчунин сурохи хурдакаке низ карданд. Ва аз ин сурохӣ ин нурҳо афканда мешаванд ва ин нурҳоро онҳо аз майдони электрикӣ, инҷо майдони электрикӣ ё ин ки магнитӣ гузаронданд ва диданд ки баъзе зарраҳо чӣ кор мекунанд, траекторияи худро баъд аз гузаштани аз майдони электрикӣ ва магнитӣ траекторияи худро иваз мекунанд, яъне каҷ мешавад, траекторияи онҳо каҷ мешавад ва баъзе аз онҳо чӣ мешавад, тағйир мемонад. хоб ин аз чӣ далолат медиҳад? хоб дар ин ҳолат мо ду лавҳа дорем, лавҳаи мусбат, зарядаш мусбат, зарядаш манфӣ ва мебинем ки заряде ки траекторияшро ба боло тағйир медиҳад. Чаро тағйир медиҳад? Чунки ин зарраҳо чӣ ҳастанд? Зарраҳои манфӣ заряднок ҳастанд. Яъне заряди манфӣ бо заряди бо лавҳаи мусбат чӣ кор мешавад? Ҷазб мешавад ва дар натиҷа ин зарраҳо ба боло траекторияшонро ба боло иваз мекунанд. ва гамма нурҳо бошад, онҳо безаряд ҳастанд. Чаро? Чунки онҳо на бо лавҳаи мусбӣ, на ба лавҳаи манфӣ чӣ кор карданд? Яъне ин ду лавҳао таъсир карда натонистанд. Яъне дар ин ҳолат мешавад ки гамма нурҳо чӣ ҳастанд? Безаряд ҳастанд. ва дар ин ҷо альфа нурҳоро мебинем ки альфа нурҳо чӣ гуна заряднок ҳастанд? Альфа нурҳо ба тарафи манфии лавҳа, яъне ба лавҳаи манфӣ заряднокаш манфӣ чӣ шуд? Ҷазб шуд ва дар натиҷа ин хулоса аз он аст ки ин аз гуна зарраҳои чӣ ҳастанд? Мусбӣ ҳастанд. Яъне ки альфа зарра зарядаш мусбат аст, бета зарра одатан манфӣ аст. Инро метавонад мусбат шуда ва бета минус мегӯем ва гамма нурҳо бошад, онҳо безаряд ҳастанд. хоб анакнун барои фаҳмидани сабаби ҳодисаи радиоактивият мо бояд нигарем ба сохти ядро, сохти атом ва ядро. хоб медонем чӣ гуна ки медонем, атом аз ядро ва электронҳо иборат аст. Маркази атом иборат аст яъне маркази атомро мегӯем ядро, ки иборат аз протонҳо ва нейтронҳо. Протонҳо зарядҳои мусбӣ доранд ва нейтронҳо бошанд, онҳо зарраҳои
яъне онҳо заряд надоранд. хоб анакин як чиз бисёр аҷиб аст. Чиз аҷиб, медонем ки зарядҳои яххела, яъне плюса мусби чӣ кор мекунад? Аз рӯи қувваҳои электростатикӣ онҳо якдигарро тела медиҳанд. Яъне дар ядро мо чунон бисёр протон дорем, ки онҳо бояд чӣ кор кунанд? Якдигарро тела диҳанд. Лекин ин ҳодисаро мо намебинем, яъне ядро чӣ аст? Мустаҳкам аст. Дуруст, чизи мустаҳкам аст. Пас ин аз он далолат медиҳад, ки дар ядро як қувваҳои дигар низ мавҷуд ҳастанд, ки аз қувваҳои электростатикӣ байни протон ва протонҳо хело зиёд аст ва ин қувваҳо байни протон ва нейтронҳо қарор дорад. Қувваҳои байни қувваи ядроӣ меноманд инро. Қувваи байни протон ва нейтрон. Яъне ин қувваҳо чунон қувваҳои сахттаранд нисбат ба қувваи электромагнитикӣ. Нисбати байни протон ва протон ядро устувор мемонад. Ва дар баъзе ҳолатҳо чӣ ҳодиса рух медиҳад? Фарз кардем, ки ядрои мо чунон протон бисёр дорад, ки қувваҳои электростатикӣ нисбат ба қувваи ядроӣ зиёдтар мешавад. Ва дар ин ҳолат ядро ноустувор мемонад. Барои устувор шудан бояд баъзе протонҳо ё ин ки баъзе нейтронҳо табдил ёбад, ё ин ки ядро бояд баъзе зарраҳоро чӣ кор кунад? Афв кунад, яъне хориҷ кунад. Ва дар натиҷа дар ин ҳолат баъзе зарраҳо аз ядро чӣ кор мекунад? Хориҷ мешавад ва ядро мешавад устувор. Ва ин ҳодисаро мо мегӯем ҳодисаи чӣ? Радиоактивият, яъне ҳодисаи табдил ёфтани як ядрои атом ба атоми дигар. Яъне вақте ки зарраҳои ядро ба дигар хориҷ мекунад ягон зарра, яъне ядрои атом ягон зарраро хориҷ мекунад, пас ин атом тағйир меёбад ба ягон атоми дигар. Агар дар аввал ин атом элементи X бошад, баъдан мешавад табдил меёбад ба элементи Y бо афкандани ягон зарра. хоб ин аст дӯстон сабаби асосии радиоактивият, яъне ноустувории ядрои атом. Ва хеле ки медонем, ҳар як атом бо ду ҳарф ишорат кардан мумкин. Ҳар як атомро фарз кардем, ки мо ягон элементи X дорем ва элементи X шумораи протонҳои ин элементро мо бо ҳарфи Z ишорат мекунем ва инро дар инҷо менависем ва массаи атомии ин элементро ҳамчун А ишора мекунем. Яъне ки А массаи атомии элементи X, массаи атомӣ, ва Z бошад чӣ аст? Ва Z бошад ин шумораи протонҳо. Ва боз як чизи дигар ҳаст. Мо метавонем ки N-ро гӯем шумораи нейтронҳо. хоб анакунун дар ин мисол чандто мо нейтрон дорем? 1, 2, 3, 4. Яъне N баробар мешавад, дар ин мисол N баробар мешавад ба 4. ва чӣ қадар протон дорем? Протон 1, 2, 3 ва Z баробар мешавад ба 3. ва А ба чанд баробар мешавад? Ва Аи мо дӯстон, А ин баробар аст ба суммаи протонҳо ва нейтронҳо. Яъне ки массаи атомии як элемент ин баробар аст ба суммаи массаҳои протонҳо ва нейтронҳо. хоб савол: чаро мо барои ҳисоб кардани массаи атомии ягон элемент массаҳои электронро ба назар намегирем? Ҷавоб: электронҳо нисбат ба протон ва нейтрон 1000 маротиба сабук ҳастанд. Аз ин лиҳоз барои ёфтани массаи атомии як элемент мо бояд чӣ кор кунем?
мо бояд ҳамаи массаҳои протонҳо ки шумораашон z ҳаст ва ҳамаи нейтронҳо ки шумораашон n ҳаст ва ҳамаи электронҳо ҷамъ кунем. Ва вақте ки ҷамъ мекунем, аз сабаби он ки электрон 1000 маротиба, яъне зиёда аз 1000 маротиба нисбат ба протон ва нейтрон сабуктар аст, пас мо метавонем ки танҳо нависем массаи атомии ягон элемент баробар аст ба суммаи массаҳои протонҳо ва нейтронҳои ин элемент. Аз ин лиҳоз мо электронҳоро ба назар намегирем барои ҳисоб кардани массаи атомии ягон элемент. Анакнун барои нишон додани ҳодисаи радиоактивият биёед ба чунин мисол нигарем. Фарз кардем ки мо 200 то дар ин ҷо 200 то вай дорем, атоми радиоактивӣ дорем. Яъне дар аввал, дар вақти t баробари 0, мо 200 то атоми радиоактивӣ дорем. Хоб, ва ин 200 то атоми радиоактивиро дар аввал мо бо ранги кабуд нишон медиҳем ва баъд аз ягон вақт гузаштан ин атомҳо аз сабабе ки радиоактивӣ ҳастанд чикор мекунанд? Табдил меёбанд. Ва атомҳое ки аллакай табдил ёфтаанд, онҳоро мо бо ранги сурх нишон медиҳем. Ва мо мекашем графики вобастагии аз атомҳое ки боқӣ мондаанд, яъне ки ҳоло табдил наёфтаанд, нисбат ба вақт. Яъне мебинем ки чӣ қадар атом дар ҳар як вақти додашуда боқӣ мемонад. Биёед ба ин симулятсия нигоҳ кунем. Хоб, дар аввал дар вақти t баробари 0 буданд 200 то аст ва баъдан баъд аз гузаштани фарз кардем 2 соат 100 то боқӣ мемонад ва баъд аз боз гузаштани 2 соат нисфаш бо меравад ва боз баъд аз гузаштани 2 соат 25 то атом боқӣ мемонад ва 8 то атом боқӣ мемонад ва ғайра. Яъне мебинем ки дар ҳар як вақт яъне чӣ шудааст, шумораи атомҳои боқӣ монда, яъне табдил наёфта кам шудаан мегирад. Хоб, ин аст яъне яке аз мисоли радиоактивият. Агар ин нуқтаҳоро пайваст кунем, хоб мебинем бо ранги зард чунин график пайдо мешавад. Яъне дар ин ҷо мо чиро нишон додем? Дар ин ҷо мо як ҳодисаи як вақти муайянро нишон медиҳем ки фарз кардем ки дар аввал мо 200 то атом доштем ва баъд аз гузаштани як вақти муайян нисфи атом боқӣ монд. Фарз кардем 100 то дар ин ҷо нисфи атом боқӣ монд пас аз гузаштани ин қадар вақт, яъне дар ин ҳолат 2 соат вақт. Ва боз баъд аз гузаштани 2 соати дигар боз нисфи атомҳо табдил ёфтанд ва нисфи дигараш боқӣ монд, яъне 100 то буд, боз 50 то шуд. Ва боз бо гузаштани 2 соати дигар боз нисфи ин атом тағйир меёбад, яъне табдил меёбад ва мемонад 25 то. Ва боз мебинем ки баъд аз гузаштани як вақт, яъне боз нисфи ин тағйир меёбад, яъне ин гуна кам шудан мегирад. Яъне ки дӯстон, ин вақт, яъне вақте ки ки даври вақте ки гӯем, ё ки як вақте ки шумораи атомҳои радиоактивӣ, яъне нисфи шумораи атомҳои радиоактивӣ табдил меёбанд, инро мегӯем даври нимтабдил. Яъне инро бо ҳарфи калон ишорат мекунем, бо t калон. Ин мешавад даври нимтабдил. Агар даври нимтабдилро аз ин мисол дида бароем, ин баробар аст ба 2 соат. Чаро 2 соат? Чунки дар аввал, дар вақти t баробари 0, мо доштем 200 то атом. Ва баъдан баъд аз гузаштани 2 соат нисфи ин атомҳо боқӣ монд. 100 то атом боқӣ монд. Ва боз баъд аз гузаштани боз 2 соати дигар, боз нисфи атом табдил ёфт ва нисфаш боқӣ монд, 50 то. Ва боз баъд аз гузаштани боз 2 соат, боз нисфи дигараш табдил ёфт, яъне нисфи 50, 25 тош боқӣ монд. Яъне чунин мегузарад. Яъне даври нимтабдил ин чунин вақтест ки дар ин қадар вақт чӣ мешавад? Нисфи
атомҳои радиоактивӣ табдил меёбад ва нисфи дигараш чикор мекунад? Боқӣ мемонад. хоб ин графикро мо метавонем бо як формула метавонем инро истифода барем ва биёед ин формуларо фаҳмонем. хеле ки гуфтем мо дар аввал чӣ доштем? N0 то атом доштем ва баъд аз гузаштани вақти ки гуфтем онро даври нимтабдил, нисфи атом боқӣ мемонад ва боз баъд аз гузаштани боз як даври нимтабдил бо ин қадар атомҳо нисф мешаванд, яъне N0 тақсими 4. яъне боз чунин рафтан баъд аз гузаштани як даври нимтабдил боз ин нисф мешавад, яъне N0 тақсими 8, яъне ва ғайра. хоб яъне ки чӣ гунае ки мебинем дар ҳар як вақт дода шуда, масалан мо мегӯем ки дар вақт пас аз ягон вақти T чӣ қадар атом боқӣ мемонад. агар инро хоҳем ёфтан, пас истифода мебарем аз чунин формула N0 зарби 2 дар дараҷаи минуси T тақсими T калон. яъне ки дар ин ҷо дӯстон N ин атомҳои боқимонда, атомҳои боқимонда ва N0 бошад атомҳои пеш аз табдилёбӣ. ва T гуфтем даври нимтабдил аст ва T-и хурд бошад, ин ягон вақти дода шуда. Масалан, яъне дорем дар аввал, дар ибтидо 100 то атом дорем, 100 то атом дорем ва агар даври нимтабдили ин атом 2 сония бошад, пас баъд аз гузаштани 8 сония чӣ қадар атом боқӣ мемонад? аломати савол. хоб истифода мебарем аз формулаи N баробар аст ба N0 зарби 2 дар дараҷаи минуси T тақсими T калон. хоб яъне мо бояд N-ро ёбем. барои ёфтани N биёед ин бузургиро дар ин ҷо гузорем. N-и ноли мо 100 то атом зарби 2 дар дараҷаи минуси T-и мо 8 сония тақсими даври нимтабдил 2, яъне ки ин баробар мешавад ба 100 зарби 2 дар дараҷаи 8 тақсими 2 мешавад 4. хоб яъне ки ин баробар аст ба 100 тақсими 2 дар дараҷаи 4. хоб агар инро ҳисоб карда бароем, ин мешавад ки тақрибан ин 6.25 мешавад, яъне ки ин баробар аст ба 6 атом. яъне N баробар аст ба 6 атом. пас яъне баъд аз гузаштани 8 сония боқӣ мемонад 6 дона атом. яъне дар аввал мо доштем 100 то атом, дар ин ҷо 100 то атом буд ва баъд аз гузаштани 8 сония боқӣ мемонад 6 то атом. ва агар даври нимтабдили ин 2 сония бошад. хоб анакун фарз кардем мисоли дигар чунин бошад. агар мо дар ибтидо фарз кардем ки дар ибтидо мо ягон M0 грамм дорем, моддаи радиоактивӣ дорем ва агар даври нимтабдили ин моддаи радиоактиви T бошад, пас аз гузаштани ягон вақти муайян чӣ қадари ин масса боқӣ мемонад? M. барои ёфтани масса чӣ кор мекунем? мо ягона формулае ки ҳозир дорем ин аст. N баробар аст ба N0 зарби 2 дар дараҷаи минуси T тақсими T калон. ва мо медонем ки аз рӯи чунин формула M тақсими массаи молярӣ зарби N-и Авогадро, ки дар ин ҷо M чӣ аст? Ин ягон массаи моддаи додашуда. M чӣ аст? Ин мю массаи молярӣ
فرض کردیم که مسای مولری اکسیژن چند است؟ 32 گرم تقسیم مول. 32 گرم تقسیم مول. خب یعنی که مسای مولری هیدروژن برابر است به 2 گرم تقسیم مول و غیره. یعنی که مسای مولری الومینی فرض کردیم 27 گرم تقسیم مول و غیره. خب و این فرمول چی است؟ این فرمول اون است که اگر ما یگان مسای فرض کردیم که 2 گرم مسا الومینی داشته باشیم، پس میتونیم حساب کنیم که در 2 گرم الومینی چقدر اتم های الومینی موجود است. میتونیم از این فرمول استفاده بریم. پس میتونیم در اینجا ببینیم اگر مسای ما M0 باشد، پس در اول چقدر ما اتم داریم، اتم رادیواکتیوی. این رو میتونیم چنین حساب کنیم. و در اینجا پس وقتی که مسای ما M می شود، پس شماره نیز تغییر می یابد. به جای M0 در اینجا میگذاریم M ضرب Na. یعنی فرض کنید هر دو ماده یک خیلی هستند، درست؟ ماده رادیواکتیوی تبدیل می یابد به یک ماده دیگر، لیکن مسای M باقی میماند، درست؟ خب در اینجا ما الیمنت X باشد، در اینجا حالا هم الیمنت X هست، لیکن در اول مسای این الیمنت M0 بود و باقی میموند مسایش M. یعنی قسمتی که می رود چی می شود؟ M0 مینوسی M. این قدر مسای این الیمنت چی می شود؟ تبدیل می یابد به دیگر الیمنت. خب این دو فرمول در اینجا گذاشته حساب میکنیم. به جای N میگذاریم M تقسیم مسای مولری ضرب N اوگادرو. M تقسیم مسای مولری ضرب N اوگادرو برابر است به جای N0 میگذاریم M0 تقسیم مسای مولری ضرب N اوگادرو ضرب 2 در درجه مینوس T تقسیم دور نیم تبدیل. انا کن چگونه که میبینیم از هر دو طرف ما مسای مولری داریم، این رو اختصار میکنیم، عدد اوگادرو داریم اختصار میکنیم. پس چی باقی میموند در طرف چپ؟ در طرف چپ باقی میموند M و در طرف راست چی باقی میموند؟ M0 ضرب 2 در درجه مینوس T تقسیم T کلان. یعنی که ما نه تنها میتوانیم شماره اتم ها رو پس از یگان وقت یابیم، بلکه میتوانیم گوییم که چی قدر اتم پس از یگان وقت T باقی میموند. استفاده میبریم از این فرمول. مثلا در ابتدا ما داریم 5 گرم رادون 226 که دور نیم تبدیلش 1600 سال است. پس از گذشتن چقدر وقت 2 گرم رادون باقی میموند. خب استفاده میبریم از فرمول M برابر است، یعنی M برابر است M0 ضرب 2 در درجه مینوس T تقسیم T کلان. از اینجا ما باید T رو یابیم. برای یافتن T اول هر طرف رو به M0 تقسیم کنیم، اگر می شود M تقسیم M0 برابر است به 2 در درجه مینوس T تقسیم دورین تبدیل و از هر طرف لاگاریتم گیریم، اگر لاگاریتم ناتورالی گیریم، اگر پس این می شود M تقسیم M0 برابر است به لاگاریتمی از 2 در درجه مینوس T تقسیم T کلان. و از خاصیت لاگاریتم اگر لاگاریتم A در درجه X داشته باشه، این می شود X ضرب لاگاریتم A. پس این استفاده برده می‌یابیم که لاگاریتم ناتورالی M تقسیم M0 برابر می شود مینوس T تقسیم T کلان پیش می آید، مینوس T تقسیم T کلان ضرب لاگاریتم ناتورالی 2 و از اینجا T رو می‌یابیم و معلوم می شود که T برابر به مینوس T ضرب این طرف لاگاریتم M تقسیم M0 و تقسیم لاگاریتم از 2. خب یعنی این از فرمول T و از اینجا اگر T رو یابیم، پس معلوم می شود که پس از اینجا میتونیم یافته که لاگاریتم 2 تقسیم 5 این برابر است به مینوس 0.92 و لاگاریتم از 2
0,69. خب логарифми 2 тақсими 5 баробар ба минуси 0,192 ва логарифми 2 0,69. Агар ин қиматҳоро гузорем, минуси 1600 сол зарби минуси 0,92 тақсими 0,69 кунем агар, пас t мо баробар мешавад ба 2133 сол. яъне ин қадар вақт лозим аст то ин ки 5 грамм радон табдил ёбад ба ягон моддаи радиоактивии дигар, чунон ки дар охир мо 2 грамм радон дошта бошем. яъне ки дар аввал мо 5 грамм дорем ва баъд аз гузаштани ин қадар сол 2133 сол 2 грамми радон боқӣ мемонад. Чӣ қадараш табдил ёфт? Яъне 5 минуси 2 3 грамм. 3 грамми радон табдил ёфт ба дигар моддаи радиоактивӣ ё ин ки дигар моддаи устувор.